ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шаби гузашта турнири шоми ситораҳо оид ба бокс баргузор гардид, ки дар он ду мушзани бебоғ ва маъруфи тоҷик Асрор Воҳидов ва Муҳаммад Ёқубов баромад карданд. Асрор Воҳидов бо рекорди 9:00 зидди варзигари узбек Муҳаммад Шейхов бо рекорди 9:01 барои камарбанди WBO вохӯрданд. муҳориба аз 10 раунд иборат буд ва варзигаро тамоми 10 раунд қувваозмоӣ карданд ва дар натиҷа варзигари тоҷик мутаассифона бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода аввалин маротиба дар карьераи профессионалии худ мағлуб шуд. мо ба Асрор гуфтанем, ки рӯафтода нашав бародар, ғалабаҳои калон дар пешанд ва ба ӯ муваффақият орзумандем. дуюм варзигари тоҷик Муҳаммад Ёқубов бо рекорди 17:00 дар майдон бо варзигар аз Чили Кристиан Пальма бо рекорди 31:2 вохӯрд. муҳориба дар вазни 59 килограмм баргузор гардид ва аз 10 раунд иборат буд. аммо ба варзигари тоҷик барои ғалаба ҳамагӣ 4 раунд лозим шуд. баъди 4-ум раунд рақиби Муҳаммад муҳорибаро идома додан нахост ва аз муҳориба даст кашид. ҳамин тариқ варзигари тоҷик Муҳаммад Ёқубов ғалаба ба даст оварда рекорди худро 18:0 кард ва 6-ум маротиба камарбанди худро ҳимоя кард. мо Муҳаммад, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. довталаб барои камарбанди UFC дар вазни ним сабук Брайан Артега ният дорад, ки дар муҳориба зидди чемпион Александр Волкановский муҳорибаро фавран ба анҷом расонад. биён суханҳои Артегаро гӯш мекунем. ма бояд Алексро фавран шикаст диҳам. ба ман ғалаба бо қарори доварон маъқул нест. лаҳзае мерасад, ки ту ба қафас мебароӣ барои танҳо ҷангидан ё ин ки барои ғолиб шудан. ман дуюм вариантро интихоб мекунам. мухлисони ман медонанд, ки ман ҷангиданро дӯст медорам. ҳар як баромади ман иш шоу аст. ягон муҳорибаи ман дилгиркунанда набуд. ҳатто муҳориба зидди корейский зомби, ки ман аз рӯи нақша кор кардам. ин чизҳоро ман оиди рақиби худ гуфтан наметонам. танҳо як маротиба фикр кунед, ман дар муҳориба зидди Макс Холлоуэй шикаст хӯрдам, аммо одамон то ҳол ин муҳорибаро ба ёд меоранду оиди ӯ гап мезананд. Волкановский боша бо Макс Холлоуэй 2 маротиба ҷангид ва аллакай ҳамаи одамо ин муҳорибаҳоро фаромӯш карданд, дар ҳоле ки ӯ дар ҳар дуи ин ҷангҳо ғалаба ба даст овард. ин танҳо факт аст ва дида мешавад, ки Волкановский муҳорибаҳои дилгиркунанда дорад. ҳатто ба фурӯши чиптаҳо назар кунед. муҳорибаи мо бо Макс аз ҳар дуи муҳорибаҳои ӯ зиёдтар ба фурӯш рафтаанд. мухлисони ММА маро дӯст медоранд, чунки онҳо медонанд, ки вақте ки ман муҳориба қабул кардам, ман ба ҷанги ҳақиқӣ мебарам ва ин чиз барои онҳо шавқовар аст, гуфтааст Артега. хотиррасон мекунам, ки муҳорибаи Брайан Артега ва Александр Волкановский рӯзи 26 сентябр дар турнири UFC 266 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғалаба ба даст меорад? метавонед фикротонро нависед. варзигари хитоӣ Ли Цзин Лян оиди рақибаш Ҳамзат Чимаев фикроша баён кард. ҳамзат ситораи нави UFC аст ва мо ҳамаамон се муҳорибаи охирони ӯро дидем. ҳама ӯро дӯст медорад, аммо ман аниқ чӣ кор карданро медонам ва ман ӯро манъ мекунам. ӯ бо баромадҳои худ ҳайрон мекунад, аммо ман ба худ 100% боварӣ дорам. баъди ғалаба дар муҳориба бар зидди Ҳамзат, ман метавонам, ки бо Дана Вайт дар як стол нишаста оиди оянда маслиҳат кунам, гуфтааст Цзин Лян. хотиррасон мекунам, ки Ли Цзин Лян ва Ҳамзат Чимаев рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 вомехӯранд ва беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канал обуна шавед то бозид хонободу сарбаланд бошед.